салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшӣ мебошад, ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгири шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ва навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp раён карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад, ки соли бароришаш 2002, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 284 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 33 66 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшии Opel Astra G мебошад, ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори 1.6 Ecotec, 4 баллон нав, аккумулятор нав, мотори зури бадай, хадавои зур. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 41 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 259 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 27 12 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии Hyundai Nexi мебошад, ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат, 4 баллон нав, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 13 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 82 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 67 72 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Toyota Mark D мебошад, ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Иста Равшан. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 252 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 32 22 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Mercedes-Benz бошад, ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Иста Равшан. нархи мошин 32 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 202 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 28 66 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Mercedes-Benz E-Class мебошад, ки соли бароришаш 1997, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, харушидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 246 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 94 49 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика раст, тамошкашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор вагон мондагӣ, хадавои нормално, ҳуҷҷатош солонаш тамом шидагӣ бо савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 26 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем, 164 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 70 26 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшии Hyundai Nexi мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, газ,
коробка пейдачаш механика растамош кашидагӣ ай. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фақат харидор занг бизана илтимос. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 13500 сомонӣ. Бароби лӯзира гардонем 85000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 988 59 23 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳа мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст состоянии мошин 100%, аккумулятор пачка, 4 баллони пачка, пусидагӣ умуман надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 30000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 189000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 901 01 90 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 45000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 05 84 84. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, маълумоти бештар бо телефон суҳбат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 29000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 183000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 10 46 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав, краска нав, адрес шаҳри Бохтар, нархи 16000 сомонӣ бо арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 16000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 101000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 55 50 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб ай, ҳуҷҷатош 1 сола, газ, бензин ҳардаш кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 22000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 139000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 86 38 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин нахадуа, ягон камбудӣ надорад мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 12000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 76000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 92 43 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% гази Евро 4 дорад, 4 баллонаш нав ай, мошин транзит ай, ягон харидор бошад занг занад, бо муомила дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 45000 сомонӣ. бароби лӯзира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 009 00 73 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшимои Volkswagen Passat мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ак ай вагон нест, нархи охирш ай.
қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 18 000 сомонӣ ва рубли зира гардонем 114 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 62 80 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.